квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, 10 микрорайон, доми 4 этажа будааитсуни азиз. Доми 4 этажа, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ. Ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олишач, хеле ки дидесен да сурат. Обусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои ами квартира 100%. Ана хона угловой нест азизони азиз. Ана хонара вақти фурӯхтан 2 стенка кондитсионер термекс меиста. хулоса бардруи азиз, баъзе чизҳош меистодай. хона лави раи калон даҳай, магазин, бозорча, беморхона наздикай. бардруи азиз, нархи квартирара 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. Ва пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. Марҳамат бардруи азиз, дута рақамҳои ториксон шамондагим. Дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. 300 000 сомонӣ квартира. Занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.